тамошобинони гиромӣ, имрӯз ҳамроҳ ана ҳамин карамро тайёр мекунем. Аниқтараш ки хӯриш бо карам тайёр мекунем, яъне салат. Дар аввал капустаро ду тақсим мекунем. Ман аллакай капустаро шушта тоза кардам. Карамро ду тақсим кардем. Ҳамин хел сахт буд ки ин карам. Акнун як қисмашро гирифта майда реза мекунем барои квашенаи капуста. бо ана ҳамин хел сабзи тозакунак осонтар будааст. Тамошобинони гиромӣ, метавонед бо сабзи тозакунак майда кунед. ана ҳамин хел капустаро ман майда кардам. Дар ҳақиқат бо сабзи тозакунак зур нағз манда маъқул шуд. ҳамин хел майдаи хушрӯ майда карда. Боварӣ дорам ки ман корчакати ана ҳамин хел хушрӯ майда карда наметонистам. Хуб, акнун карамро ба ягон коса мегирем. Ҳамаш рехтай. ана ҳамин хел хела бисёр шуд. Ман фикр кардам ки камакак мешад, лекин бисёр шуд. Акнун тамошобинони гиромӣ, як дона сабзиро низ аз турктарошак мегузаронем. Сабзиро низ аз турктарошак гузарондем. Акнун ба карам меандозем. Карам ва сабзиро тайёр кардем. Акнун каме мурч мепошем. Агар ки шумо ҳамин хел мурчи як лух дошта бошед, метавонед ҳамин хел андозед. Ман ки надорам, дар дохили ана ҳамин намуд чиз ҳаст. Барои ҳамин ман мурчро ҳамин хел майда карда меандозам. Шумо метавонед ҳамин хел дона андозед. Надошта бошедам ҳеҷ гап не, бе мурчам мешавад. Мурчро андохтем. Акнун 2 қошуқ намак мепошем. ана ҳамин хел намаки калон бояд бошад. Намакҳое ки майда ҳастанд ва ё намешавад. Барои он ки вай сол ман кардам бо ана ҳамун намуд намаки майда нашуд. Барои ҳамин ин дафъа ана хел намаки калон гирифтам. Мепошем намак да. Да, белый намак. Бисёр нашавад бо намакаш. Да, еще много. Да. Акнун ҳамашро хуб омехта мекунем. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел шуд карам. бениҳоят зебо шудагӣ. Асос он ки шури бад нашуда бошад. Акнун ин карамро ба ягон ҷои салқин бурда мемонем. Холодильникда шарт нест. Ягон ҷои хунукда бурда мемонем. 1-2-3 рӯз пас тайёр мешавад. Боз бинед мумкин ки тезтар тайёр шавад. ана ҳамин хел. Як намуд хӯришро тайёр кардем. Акнун дуюм намудашро тайёр мекунем. ана ҳамин карами мондагиро майда мекунем. Майда не, ҳамин хел 4 тақсим ё ки 6 тақсим мекунему тамом. Капуста. Карамро майда кардем. ана ҳамин хел майда кардем. Акнун сабзиҳоро низ майда мекунем. карам ва сабзиро майда кардем. Акнун ба ягон дег мечинем шуна, яъне меандозем. Аввал сабзиро меандозем. ва боз каме чеснок меандозем. 2 дона лавровий лист меандозем. ҳатман мурч меандозем. Агар мурчи як лух дошта бошед, як лух андозед. 1 қошуқ камтар шакар меандозем. Да. ва 2 қошуқи дигар намак меандозем. ана ҳамин хел намакҳои калон ҳатман. намаки майда кати намешавад.
ва як қошуқи дигар уксус меандозем. Уксуси 9%. ва акнун аз болояш оби ҷӯшро меандозем. Да. ана ҳамин хел бояд ки пури об шавад. Акнун сарпӯшашро мепӯшему, ба ягон ҷои салқин мегузорем. Ба холодильник шарт нест. Ба ягон ҷои хунук мегузорему ва дар муддати 2-3 рӯз тайёр мешавад. Бо ҳатман аҳамиятият мумкин ки тезтар тайёр шавад. Ну, давай еще. Бозишо наёфтам. Кани мана инҷа да бо ҳасте мана. Мана ина, мана. Да, давай каникна. Вай ғалтид. Биё мана ма истодам. Истодам биёин. Баса рафтем дастом ях кадак. Биё. Рафтем бидем кани дадаш омадан. Давай тез биё. Рафтем берун равем. Хай май рафтам агани шума истед. Нилуфар ана дадаш омадан. Мана шавҳаракам гуфтем ки шавҳаракам ай кор омадан. Дирӯз гуфтам ки каду биёрен, каду дасташонда гирифта овардистан. Рафтем ана дадаш арбуз овардиян. Арбуз. Да, каду овардиян дадаш. Да, я бо рафтем бидем кани. Да. Да, каду. Дав тез. бисёртар бозӣ. Тез тез охи Нилу, тиам чош дадашда барф. Ана омад тамом. Рафтем ака. Кадо вардин? Арбуз. Рафтем жолтий арбуз. Да, рафтем тез буро. Биё. Ҳама ҷоша дадаш пури барф карданам. Буро. Давай. Опа. Лопаткай чего партофтин арбуза дида. Буро рафтем. Мана диди ҳама дасташ пури мячик шдаге. Мана диди? Буро рафтем. Буро? Нилу фархташ тоқа берунда бозӣ кадеста. Имрӯз ман берун баромада натонистам. Гуфтам ки хай Нилу фархташ берун барояд. Бозӣ мекунад. Ман кати бошад агар давидаву паридаву бозӣ мекунад. Агар худаш бошад бинед якҷо дашишта. Дидак чи бобои барфиву ҳарчи месозад. имрӯз берун беҳад ҳавои мулоим, ҳаво нағз, барфо об шудаистанд. Барои ҳамин гуфтам камтар ақаллан берун гардад, ҳавои тозада хунук нест он қадар. Аз ҳадди бад шамолу вай нест. Истодай нигоҳ када.
мумкин ки дадаш биёяну дадаш кати баъд боз берун мебароянд. дадаш имрӯз мумкин ки барфоя тоза кунанд агар ки вақт шавад. ман имрӯзи дароз кору бори хона кати нилуфар берунда ман мехоҳам камтар хонума кунем барои он ки дирӯз ана ҳамин қадар аз мантуҳо зиёдтӣ кард ва гуфтам ки имрӯз хубтараш ки тезтара камакак зувола гирифта як дона хонума кунам бас аст. барои он ки боз дирӯза мантуҳое ки карда монда будам яхдонда истодан як бор дуборда мешавад мана боз яктаи дига хонума кати нағз мерасад ҳамада боварӣ дорам ки хуб хонума тайёр мекунем. акнун тамошобинони гиромӣ ба фикрам ин влог бисёртар пухту паз мешавад. зуволаро туну кардам. вақте ки ман якум бор хонума кардам ман каме равған ба дохили маҳсулоташ андохтам ва бисёр аз тамошобинон гуфтанд ки хубтараш ки на ин ки ба маҳсулот балки ба худи зуволаи туну карда равған молем боз хубтару нағзтар мешавад. барои ҳамин ин дафъа ба зувола меболем равған ва мебинем ки кани чӣ хел мешавад. каме ба зувола равған мемолем. зувола аз ҳадди баъд калон шудагӣ ҳаст. намедонам маҳсулот мерасида бошад ё ки не. ана ҳамин хел маҳсулотро низ мондем. ба фикри ман на он қадар бисёру ва на он қадар ками бад шуд нағз шуд. акнун зуволаро мепечонем. да мепечонем ша. ана ҳамин хел хонумаро гузоштем ва мемонем ша пазад.